рейтинги таъсиргузортарин мусалмонони ҷаҳон ахиран нашр шуд, ки раиси ҷумҳурии кишвар бори ҳафтум шомили он гаштааст. исми Эмомалӣ Раҳмон аз соли 2012 ва номи Саид Мукаррам Абдулқодирзода бошад аз соли 2015 ба феҳрасти 500 мусалмони таъсиргузор роҳ ёфтанд. дар сархати ин феҳрист дар соли ҷорӣ амир Қатар Шайх Тамим ибни Ҳамад Олисонӣ қарор дорад. пас аз ӯ шоҳи Арабистони Саудӣ Салмон ибни Абдулазиз ва Оятуллоҳ Саид Алӣ Ҳоманӣ роҳбари аъзами Эрон ҷой гирифтанд. ба панҷгонаи аввал ҳамзамон президенти Туркия Раҷаб Таyyib Эрдуғон, шоҳи Урдун Абдуллоҳи Ду ибни Ҳусейн Алҳошимӣ ва Шайх Муҳаммад Тақӣ Усмонӣ, ки яке аз олимони машҳури ислом мебошад, шомил шуданд. ба то 50 инчунин шоҳ Муҳаммади чор подшоҳи Марокаш, сарвазири Покистон Имрон Хон, валиаҳди Арабистони Саудӣ Муҳаммад бин Салмон, футболбози мисрии клуби англисӣ Ливерпул Муҳаммад Салоҳ ва ҳамзамон раҳбари гурӯҳи террористии Толибон дар Тоҷикистон Мамнӯъ Ҳайбатулло Охунзода низ шомил шуданд. ҳамзамон президенти Озарбойҷон Илҳом Алиев, Туркманистон Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов, роҳбари Чеченистон Рамазон Қодиров, муфтии Ӯзбекистон Усмон Алимов низ ба ин феҳраст шомил шуданд. то 500 бонуфузтарин мусалмонони ҷаҳон сар аз соли 2009 ҳамасола нашр мешаванд.